дар доираи тадбирҳои омодагӣ ба истиқболи ҷашну маросимҳои миллӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо мақсади арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ, баланд бардоштани ҳисси хештаншиносии ҷавондухтарон, таҳкими эҳсоси ватандӯстиву худшиносии миллӣ, тарбияи зебоипарастии бонувону духтарон, тарғиби либосҳои миллӣ, пешгирӣ аз тамоюлҳои бегонапарастӣ дар ноҳияи Носири Хусрав фестивал озмуни ноҳиявии садранги Чакан баргузор гардид. Дар ин тадбири фарҳангӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ширкат варзида оид ба ташкилу баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ андеша баён карда қайд доштанд, ки боиси ифтихору шарафмандии ҳар яки мо тоҷикон аст, ки бо заҳмату толошҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расму оинҳои неки аҷдодӣ ва сару либоси миллии тоҷикона дубора аз нав эҳё гардида миёни мардум ривоҷу равнақ ёфта истоданд. Боиси хурсандиовар аст, ки ин навъи либоси миллии тоҷикӣ ба рӯйхати мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО шомил гардида, он дар арсаи ҷаҳон ҳамчун рамзи миллии тоҷикона шинохта шудааст. Чакан моро на танҳо ба гузаштагонамон мепайвандад, балки дар тарбияи завқи зебошиносӣ ва дӯстдории он тарбият мекунад. он дар баробари Наврӯз бозгӯи тамаддуни қадимаи миллати мост. дар Чакан бе асрори ин ҷашни бошукӯҳ, баҳори гулбасар, ҳунари ниёгони бошарафамон нуҳуфта аст, ки таҳқиқи хосаро мехоҳад. аммо ҳаминаш маълум мебошад, ки Наврӯз ҳусни Чакан ва Чакан ҳусни Наврӯз аст. дар идомаи чорабинӣ таъкид гардид, ки либоси миллӣ як рукни фарҳанги миллати тоҷик ба шумор рафта, ёдгорӣ аз гузаштагон аст ва он тӯли қарнҳо зебогиашро гум накардаасту минбаъд низ гум нахоҳад кард. зимни баргузории фестивалозмуни ноҳиявии садранги Чакан, ҷавондухтарони зебои ноҳияи Носири Хусрав бо сару либоси миллии тоҷикона ва дигар нақшу нигори дузандагӣ ширкат намуда тарзи духт ва пӯшидани ин рамзи миллиро дар ҳаёти ҳамарӯзаи мардум нишон доданд. гуфтанд ба маврид аст, ки Чакан гулдузии оддӣ набуда, пайдоиши он ба ҳазорсолаи дуюми пеш аз милод рост меояду ҳар нақшу нигори болои Чакан ба худ маънои хос дорад. ҳамасола тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон фестивал озмуни садранги Чакан баргузор мегардад. имрӯз чунин чорабинӣ дар ноҳияи Носири Хусрав садранги Чакан гузашта истодааст. ба ҳамагон маълум аст, ки Чакан ин таърихи тоҷиконаи миллии мо мебошад. имрӯз занону бонувони ноҳияи Носири Хусрав пайваста кӯшиш менамоянд, ки нақши Чаканро ба насли наврас омӯзонанд, то ки анъанаҳои миллии мо аз байн наравад. мавриди зикр аст, ки зан модари тоҷик дар ҳама давру замон постдори оину анъанаҳои муқаддаси миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. либоспӯшии тоҷикона, ки таърихи қадимӣ дорад, ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб меёбаду бозгӯ аз завқи зебоипарастии мардуми покнажоди тоҷикро нишон медиҳад. фестивалозмуни ноҳиявии садранги Чакан дар ноҳияи Носири Хусрав дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида, дар он наврасону ҷавондухтарон ва модарони ҳунарманд либоси миллии тоҷиконаро муаррифӣ карданд. тадбири мазкур шаҳодат аз он медиҳад, ки дар ин ноҳияи дурдасти мамлакат фарҳангу тамаддуни пурғановати миллат ҳанӯз ҳам побарҷо буда, истиқболи расму оинҳои миллӣ ва истифодаи сару либоси тоҷикона дар чорабинӣ ва дигар ҷашну маросимҳои миллӣ миёни занону ҷавондухтарон ташвиқу тарғиб карда мешавад. тазаккур бояд дод, ки ташкилу роҳандозӣ намудани фестивалозмуни ҷумҳуриявии садранги Чакан ба наврасону ҷавондухтарон бори дигар имкон медиҳад, ки паҳлӯҳои то ҳанӯз норавшани ин анъанаҳои миллӣ, ҳунари волои чакандузии ин ё он маҳал, санъати асили гулдузӣ, сӯзандузӣ, тоқидузӣ ва навъҳои гуногуни нақшу нигори миллиро аз бар намоянду онро дубора эҳё кунанд. вобаста ба тарғибу ташвиқи Чакан, арҷ гузоштан ба арзишҳои ниёгон, ҳамасола чорабиниву озмунҳо доир мегарданд. ҳадаф аз баргузории чорабиниҳо муаррифии ҳунарҳои мардумӣ, дарёфти армуғони арзанда барои меҳмонону сайёҳон, ҷалби таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ ба кишвар, баровардани Чакан ба бозорҳои ҷаҳонӣ ва дастгирии ҳунармандон, баланд бардоштани таҷрибаи ҳунармандон оид ба дуруст пешниҳод намудани маҳсулоти худ дар намоишгоҳҳо мебошад. дар ноҳияи Носири Хусрав даври ноҳиявии фестивали ҷумҳуриявии садранги Чакан бо иштироки занону модарон ва ҷавондухтарони ҳунарманд дар сатҳи баланд доир гардид.